Салому алейкум, бардори, бардори, сета, чорта Технои нав овардагиам ба нархи арзон. Кадомтон, бардори, телефон мехаред, наушник беспроводной подарка. Техно Го 1 дидем, бардор, нархаш 900 сомона. Техно Го 1 900 сом, я наушник беспроводной подарка. Техно Го дина, Го 2 акция кардагим, бардоро, 1000 сомон, я наушник беспроводной подарка. Ина я телефон мехаред, наушник беспроводной подарка. Техно чилай, Техно чилай 1250 сомон, я наушник беспроводной подарка. Ина Техно Камон 40 Про 2500 сомон, я наушник беспроводной подарка. Бардоро, ҳамин нархҳо да бо телефони беу дорен, биёрен, битен телефони беутона, болош сумтен, телефони пачкатон метам. Кадом телефони беу дора, биёра, чанд сим арзиш дора, болош сумта, телефони навтон метам. Чорта Технои нав овардагим, бардор, дар башон гап задам. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, поделиться кунед. Магазини мо Қирғандай, бозори Фаровон, дикони 84 ай, 84, я 8, я 4, 84. Ина, бардоро, доставкаш бепулай, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставка бепулай. Ина, бардоро, марҳамат, бародарои ғариб, кадомтон барои хонатон телефон мегиред? Ина, бардоро, акция кардагиам ба нархи арзон. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, поделиться кунед. Бием, бардоро, дар паноҳи Худо бошед.